11 апрели соли 1993 Раҳмон Набиёв, аввалин президенти аз ҷониби мардум интихобшудаи Тоҷикистон, дар хонааш вафот кард. Даргузашти ӯро мармуз ва суолбарангез меноманд. Сабаби маргашро сактаи қалб гуфтанд. духтараш Мунаввара Набиева мегӯяд, ҳеҷ яке аз аҳли оилаи онҳо ба шарҳи расмии марги ӯ бовар надоранд ва Раҳмон Набиёв ҳаргиз бемории дил надошт. рӯзи фавти падарам якҷо бо писарам дар Москав будем. ҳарчанд мо ба Москав рафтанӣ набудем, вале падарам моро маҷбурӣ он ҷо фиристоданд. 40 рӯз пеш аз вафоташон мо ба Москав парвоз кардем ва хабари фавти падарам ногаҳонӣ буду. мо ҳамон шаб баргаштем. ба Хуҷанд замоне расидем, ки ҷанозаи падарамро барои дафн аз ҳавлӣ берун мебароварданд. албатта натиҷаи расмии ташхиси комиссияи давлатӣ дар бораи сабабҳои марги падарам ҳаст, ки онро вазири вақти тандурустии Тоҷикистон имзо кардааст, вале ҳам додарам ва ҳам хешовандонам ба ин натиҷа, ки падарам аз сактаи қалб фавтидан бовар надорем, зеро падарам дар тӯли умри худ боре ҳам аз дарди дил шикояте накардаанд. дар ин гуфтугӯ Мунаввара Набиеваи 61 сола нафақахӯр номзади илмҳои иқтисодӣ, ки солҳои зиёд дар сохторҳои Академияи илмҳо кор кардааст, лаҳзаҳои зиндагии президенти пешини Тоҷикистонро ба ёд меорад. замоне ки падари ӯро президент интихоб карданд, 31 сола буд. вай мегӯяд, падараш намехост президент шавад, вале бисёриҳо ӯро ба ин водор намуданд. мегуфтанд, ки ба ин вазифа муваққатан мераванд. ҳатто ба давлат Худоназаров пешниҳод карда буданд, ки муовинашон шаванд. падарам мехостанд ӯро барои раҳбарии кишвар омода карда, сипас қудратро ба он кас супоранд. ҳам падарам ва ҳам давлат Худоназаров медонистанд, ки падарам дар ин вазифа муваққатӣ ҳастанд. падарам намехостанд дар ин курсӣ ҳамаи 5 соли муҳлат ё 10 ё 20 сол нишаста бошанд. хоҳиш карда овози худашонро доданд. ба умед мана раиси ҷумҳур интихоб карданд. 24 ноябри соли 1991 бори аввал дар интихоботи умумии мардумӣ Раҳмон Набиёвро раиси ҷумҳури Тоҷикистон интихоб карданд. ҳарчанд ӯ 1 сол кор кард ва баъдан зери фишор истеъфо дод, ҷонибдоронаш ин интихоботро танҳо райдиҳии озоду демократӣ дар Тоҷикистон унвон мекунанд. мухолифонаш интихоботи пур аз тақаллуб, қонуншиканӣ ва сӯистифода аз имкониятҳо медонанд. поёни раёсатҷумҳури Раҳмон Набиёв ба ҷанги дохилии Тоҷикистон печид, ки ҳазорҳо кушта ба ҷо гузошт ва ҳазорҳо нафари дигарро гуреза кард. Мунаввара Набиева зидди он суханон, ки шеваи сарварии Раҳмон Набиёв сабаби ҷанги шаҳрвандӣ шуд, мегӯяд, ҷанг пештар оғоз ёфта буд. бояд ёдовар шавем, ки ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон бо сари қудрат омадани Раҳмон Набиев шурӯъ нашудааст. ба ҳама маълум аст, ки нахустин гурӯҳҳои мухолифони баъдӣ дар минтақаҳои Тоҷикистон дар солҳои 70 асри гузашта таъсис шуда аллакай силоҳро захира мекарданд. ҳамон вақт аллакай Тоҷикистон шабеҳи деги тасфоне буд. вазъият барвақт аз замони ба сари қудрат омадани падарам муташаннид шуд. масъалаи дигар ин аст, ки падарам дар курсии раҳбарии ниҳоди ҳифзи муҳити зист нишаста хостори бозгашт ба сиёсати калонро надошт. охир пеш аз ин ҳам аз курсии раҳбари Тоҷикистон ихтиёрӣ истеъфо дода буд ва намехост ба ин курсӣ баргардад. он кас дарк мекарданд, ки вазъият ба кулли дигар шудааст ва наметавонанд кишварро ором раҳбарӣ кунанд ва ба ҳама мегуфтанд, ки ба умеди вай набошанд. як нуқтаи ҷолибе, ки хонум Набиева гуфт, ин аст, ки президенти вақти Ӯзбекистон Ислом Каримов ба назди ӯ вакилонашро фиристодааст ва аз ӯ хостааст вилояти он вақт Ленинободро ба кишвари ҳамсоя тақдим дорад. вақте дар Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ оташ мезад, намояндаҳои Ислом Каримов ба падарам суханони Ислом Каримовро расониданд. ӯзбекистон метавонад ба Тоҷикистон дар ҳама масъала кӯмак кунад, вале бар ивази он бояд вилояти он вақта Ленинободро ба Ӯзбекистон бидиҳанд. албатта, ки падарам зидди ин кор буданд. Раҳмон Набиёв 5 октябри соли 1930 дар оилаи деҳқон таваллуд шудааст. замони раиси ҷумҳур интихоб шуданаш 61 сол дошт. духтараш мегӯяд, ҳарчанд ӯ ба ҳама эътимод дошт ва фикр мекард, ки душман надорад, аммо ба машварати касе гӯш намедод. дар зиндагӣ он кас ҳама тасмимҳоро худ мегирифтанд ва ба машварати калонсолон ҳам гӯш намекарданд. хуб дар хотир дорам, ки боре Ҷаббор Расулов, котиби аввали ҳизби коммунисти Тоҷикистон, дар ҳамин ҳавлӣ дар бораи шахсияти як номзаде ба вазифае суҳбат мекарданд. ҳарчанд ҳама ба дурустии назари Ҷаббор Расулов бовар мекарданд, падарам дар дурустии мавқеи худ устувор буд. аммо ин суханон дар ҳоле гуфта мешаванд, ки ҳамкорони наздики Раҳмон Набиёв мегуфтанд, ноомодагиаш ба давраи пасогорбачиёвӣ маҷбураш мекард бо маслиҳати дигарон амал кунад.
و حتی در یک دوره تحت تأثیر محافظ اساسی خود مانده بود. در این مصاحبه از آدمان یاد می شود که در حیات نبیوف نقش بازیدند. رادیوی آزادی آماده است نظر آنها را اگر به این گفته ها مخالفند منتشر کند.